من Мирзода Шамсуллаи Тоҷикистонаи Файзобод Москва омадам, паспортам да як ҷурам додам, да як шиносам ки ман қарзо будам пул документ кардам мада регистрация. Паспорт маро гирифта гад сурати хизда боромги рафтага ба сурати ба чоратага мо омадам пеши акай Кармат Шарипов. Мақсад дорои проблема ҳал кардам ки чтобы ман дегон проблема нашад ба Тоҷикистон ки ман Тоҷикистон роҳам. Паспорт меган ки сура рафтага ман точно намедонам ки аниқаш гуфта наметонам. Паспорт моро гирифтага шаҳрванди Тоҷикистон Баҳрум Айкулов. Соли 2012 мо якҷо кор мекардам, соли 2012 шинос шудем. То бозир ин сол ки ман омадам ҳамчун шинос гуфта маро паспорти ма дар шумо регистратсия мекунам, ҳамчун рафиқам буд. Мо даъво боварӣ карда паспорт додем, мо ба имзовар мо расонид. Боз мо ягон документ, ягон паспорти загранма додам, моҳии май додам шуд. омадам Тоҷикистон документ кардам, регистрация тамом шуд. Бе регистрация мо гуфтам да регистрация мекунам 3 моҳа. Барам паспорти граница мерум, регистрация мекунам. Хаб бовар карда додем шуд, ки паспорт моро гирифта рафтага суратшуда Сурия бомага. Рӯзи дим мо алоқа биромдан як бача ки як шиносиам бача дама занг зад, гуфт ки ма гуфтам заявление мисол агар шумо паспорт меронем, ва бача занг зад ки бародар ягон ташвиш накаш, паспортро мо ба рӯзи 8 дорем ба метинг. мо да боварӣ кардем рӯзи 8 новорошн кардем, рӯзи ҳам алоқа биромдан ки чиз паспорт дар роҳи алоқ хартим номер сира роҳ кардем шуд бирафта. Дега ҳамаш алоқа биромдан ягон тори дина новорошн занг зад номер ҳамаш киштаган. бача паспорт надошта, паспорт загран дошта, барои мо амара гирифта ки заграни 5 сола ки буд, хадам гуфташ ки да сурат зад мешуд, сурат чизда бурон рафта. Пешаи гавза мара бача гуфтан ки я мехо даст мудум паспорт, буд гуфтам паспорт ма онҷа амро шудан ки инсон ба паспорт мерояд, сурат чизда Сурия мерояд. Инами сурати ҳам бача хуб. сол тавуду шуд 1986 ба наздики бо сайд ёфтам як соли дига шуд. ин суратшон дорам дар торисашон байрақи мардум ба Сурия мечаган, он байрақи истодага ин ай сурати дигараш ки ба наздики сайд ёфтам шуд, рӯзна ҳам дар сайд дига сайд нест. Дар сайд навистем шуд, рӯзна ҳам дига афтода нест. ман ирзои омадам пеш кармаша 27 июля ки шуд ман ягон гап дар Тоҷикистон нашавад. ман дар Тоҷикистон хуб озод бигардам. номи дар номи спискаи бачаҳои Сурия набошад. мехоҳам ки озод бигардам.